ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстон, бародарон ва хоҳарон, аз шумо хоҳиш карда мешавад ҳар он чизе ки харид мекунед, хоҳ барои пӯшидан бошад, хоҳ барои намоз хондан, аз назар хуб гузаронед, баъдан харидорӣ намоед. хеле ки шумо мебинед душманони ислом ҳаррӯзан бар зидди ислом ва мисли ин ҷойнамоз ки барои намоз гузоштан аст сурати шайтон ноҷой доданд. бале дӯстонам, чӣ хеле мебинед дар ин ҷойнамоз барои намоз хондан сурати шайтонро ҷой доданд. На танҳо дар ҷойнамозҳо, балки дар ҳама чиз номои Аллоҳро менависанд. дӯстонам, дар вақти харид кардани чизе бошад, хоҳиш мекунам бо диққат бошед. бародарон ва хоҳарони исломӣ, ҳатман ин наворо паҳн кунед, то дӯстонамон дар вақти харид кардан бо диққат бошанд. боқӣ дар паноҳи Аллоҳи меҳрабон.